ма медонам ту ҳозир хамстер бозӣ кардеси. Дар комментария навис чанд танга ҷамъ кардӣ. Як телефонҳои навбатии мо дар магазини Realphone телефонҳо дар наличие омадан Realme S55 ду намуд расветка мешавад. Расветкаи сабз дорад ва расветкаи сиёҳ дорад. Ду намуд памят мешавад 6x128 ва 8x256. 64 мегапиксел основной суратгиракшай, 16 мегапиксел фронталкашай. Процессораш Helio G88 8ядерный ва дар комплектасияи чӣ дохил мешавад? Дар комплектасияш 33 ватта быстрая зарядка дорад, як проводи оригинал ай компанияи Realme ва як чихоли прозрачни ай компанияи Realme. Телефонҳои беҳтаринанд. Ҳамин телефонҳоро телефонҳои буҷети ма шуморо тавсия метавам. 6x128 нархаш дар магазини Realphone 13500 рубля ва 8x256 14500 рубля. Рақамҳо дар рӯи экран метавонед муроҷиат кунед, дар муддати кӯтоҳ ва шумо операторҳо ҷавоб метиҳанд.